Ай, вақте ки ман келин шудаи хонавода омадам, ман маълумоти олӣ надоштам. Ба шарофати ҳамин Хусури Хушдомано ман маълумоти олӣ гирифтуму ҳамчун омӯзгор дар муассисаи таҳсилоти умумӣ 44 ҳамчун омӯзгор кор ва фаъолият мекунам. Хай, ман ягон сол баъди айён надидам дар ҳами деҳаи Навобод. Мо оилаи намунаем. Хай, мо миннатдорем ай Хусури Хушдомано, беҳтарин инсонҳоя. Шахсан ин ҳақиқате ки ман ҳамчун падару модар инҳоро дӯст медорам ва ҳурмат мекунам, дӯст медорам.